ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарони Мерседес сворам. Мерседес бомба, шароитош тенҷ. хоҳиш мекунам рақамҳои дар рӯи экран 7184 ба ҳамин занг бизанем. қарор дорад дар шаҳри Смоленск дар кор шав. агар конкретни харидор бошӣ, залогша мепартоя, мегира, меёран. ҷо ки мира биёреш. Мерседес ба тамоми санъат хуб аст. шароитош тенҷай. одами Мерседес чухолош кожни бо чӣ бигум хулоса тенҷи тенҷ. ман ака ҳама история гуфта наметунам. ҳама тарафа зурай бародар азиз. пробегаш 100 чантай, агар хато накунам. бо чӣ бигум хай тамошо кунед хитон дӯстон. Мерседес ба тамоми санг гуфти рисо ки Мерседес бераҳ машинаи багажа бинед дӯстон. багажам тоза ҳаг мондагӣ. бо ин коробкаш мебинем ки чӣ ягон чиз ҷазир накунам. Багаж просто як бародари магазиндор мовай ва як хай срочно фурохтаниш бо даблош сум мондани дигар чико каран дар кор я харидан дар кор сувори кана дар кор. мисол бигем на такси задагия, на граница меравам ё на тарафи Тоҷикистон меравам ё ки биге ки шумо уҷаи ҷазир шидагия на салони ақибша бибине бадил. ина дӯстони азиз, ҳама тарафа шароитош хуб. бо чӣ бигум фули фул гуфти гапо не ки илтимос мекунам, зора мекунам ҳар як чира мошинхара ки усто барои проверка кунӣ баъд бигире ки бо рангам я опели фурохта будам. фули фулш гирифтам, гуфтам омадан дидам бурданаш як одиан таъш писидагӣ дар бало задем. дар ютуб партофтану ки сумора хӯрдай надодай анак мошина возврат кунад. ин тариқа вуҷуд надорад. зарани проверка кунӣ. алони габонту дискакош хуб, 4 балон, учи падарка ҳам дадаринш дора, яъне ки аз ҳамон мошин мондагиян балонои ледниша зимниша падаркара мекунам. аллоҳ хайртон кия, аллоҳ баракатон кия. илтимос видеоро лайк, комментария хуб паҳн кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.